Эх, Худо. Э, бало занат иобае, бало занат. Як дам мебиёд, як дам намебиёд. О мемонӣ як кор макунум, а? Ина бинӣ, о ба чӣ бало задагӣ иобае? Занак! Лабай! Худо гирад иобае. Э, як лаҳза намекунам ки кор макунум. Лабай, лабай. Ма то чӣ гуфтем да? Мана? Ма то чӣ гуфтем да? Чӣ гуфт? Ман рафтам курта як ҳафта мешназариш шумо. Ҳа, бай, охи об хок шуда. Чӣ об хок шуда? Сар обуд ки чӣ обод нест? О, о, як дам мебиёд, як дам намебиёд. Ана бине. Нест об. Бало заради овам. О, я водоканал рафта ҷанҷол накард. Водоканал ман дина да водоканал будам. Фаҳмида? Гуфтанд ки мо 10 километр қубурҳои шумо таъмир карда додагӣ. Аз тарафи мо ягон хел камбудӣ нест. Чӣ камбудӣ аст дар маҳаллаи худтон ҳаст? Дар маҳаллаи худмо? О. Мардак, ҳамин як ҷои об тақсимкунӣ нарафтӣ? Мабодо омона кадоми тарафи хонаи худаш нагардонда бошад. Лекин ҳамин гапи ту ҷон дорад. Ман рафта як бинам. Як рафта бинем. Чӣ гап? Одаме ина бинади, ина бинана. Тарафи ӯ тамоман хокар аст, аз тарафи худаш гуррас об рафта истодааст. Одами беақлӣ, беақлӣ, беақлӣ. Ана, али дига гап, бар баробар тақсим. Бародарӣ баробарӣ. Ана ина бинад ки бана, турба, ана ки турбаҳо бинад, об бар баробар шуд. Турбаҳо ҳам бар баробар садо дод. Ана ки тарафи хонаи ман баробар, тарафи хонаи ваям. Ин кори кадом одами аблаҳ? Ин одаме ҳаст ки бахил одам. Ина истода ин одама ёфта ҷазо додан дар кор, фаҳмондан дар кор ки корашро накунад. Ин кадом одами аблаҳ ин кораш? Ман ҳаминҷа меистам, мепоям, ин одама қапида фаҳмондан дар кор ки одамгарӣ набуродин. Оп, омода истодааст. Мама, харбузор харбузор амо, хунук шидан гира. Бодиринг, помидор ҳамара хунук кун, яд, майла. Ҳозир тарбуз харбузор хунук шуда, ман ҳозир расидан мебиём, майла. Ҳамаи об гардон тарафи худ мо. Чӣ гапи худаш? Чӣ об мегардид? Ҳамин аз рӯи адолат шуд ми? Охир ҳаво об гаронда шумо фикр мекунед дар онҷо гӯдакҳо ҳастанд, занакҳо ҳастанд, мӯйсафедҳо ҳастанд, кампирҳо ҳастанд. Маҳалла модам об нест охир. Чанд нест? Тамоми об тарафи маҳалли худтон гаронда. Фишораш паст охир. Фишораш паст, фишораш. Гиред худо ба дастони худтон бар бора тақсим кунед. Об надорем. О, хокари мо мегӯяд дорем. Фишори мо ҳам камай паст охир. Бора фишор дорем, фишори паст бананам бар бора тақсим кунед. Ина. Бар баробар. Дувора коритонро накунед, фаҳмидед? Як бор дига такрор мекунам, ман медонам ба куҷо гап занам. Мебахшед. Мебахшед, мебахшед ёфтаги шумо. Ин одами бахил аз бахилиш намемонад. Гарчанд ин гуфт ку, дигар ман намекунам, лекин мекунам. Ина боз ман мепоям, бо мебинем. Бо қоқ шуда? Э, ҳамиҷа як кас омад ҷанҷол кард барои об. Ҳа, ова бо ду тараф тарафи хонаи худаш гардонд. Ҳозир ҳозир боз сар метиҳад занак. ҷанҷол накун, сар метиҳам. Ҳозир обо тари хурӯ мекунам туро. Ҳозир, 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 занак, ҳозир як дақиқа. Дидам, дидед, дар ҳар як маҳалли хел одамои бахил ҳастанд. Ба ҳамин хотир ман ҳозир оби инро қоқ мекунам. Бигзор вай дорад, ки беобӣ чӣ маънӣ дорад. Абла, телефон, телефон, телефон. Об ин манбаи ҳаёт аст. Беоб зиндагӣ вуҷуд надорад. Ба ҳамин хотир обро сарфакорона истифода бурдан дар кор аст. Чунки об, худро як тасаввур кунед, беоб чӣ қадр зиндагӣ кардан мумкин? Ба ин хотир обро эҳтиёткорона, сарфакорона истифода бурдан дар кор аст. Обу зиндагӣ гуфтанд, обу равшанӣ гуфтанд, обу ҳаёт гуфтанд.